ҳамааш аз ҳамин ҷо сар шуд. аз китобхониҳои модарам ва афсонаҳое ки ҷаҳони маро дигар карданд. дунёи кӯдакии ман пур аз рангҳо ва орзуҳои ширин буд. дар ин ҳуҷраи кӯчак ман аввалин бор бо қаҳрамонҳои афсонавӣ шинос шудам. ҳар бегоҳ модарам бо китоби нав меомад. афсонаҳои сеҳрнок маро ба дунёи дигар мебурданд. ҳар як ҳарфи нав барои ман як калид буд. калиде ки дарвозаҳои илмро ба рӯям мекушод. духтарҷони ман, ин китобҳо мисли тирезаҳо ҳастанд. ҳар кадомеро ки кушой, як дунёи нав ва як роҳи навро бароят нишон медиҳанд. бихон то ҷаҳонро бишносӣ. хирспалавон, гӯш кун. инҷо навишта шудааст ки дӯстӣ аз ҳама чиз муҳимтар аст. ту ҳам бояд китобхониро ёд гирӣ. маҳз ҳамин меҳр ва ҳамин лаҳзаҳо буданд ки дар дили ман роҳи илмро равшан карданд. ман медонистам ки танҳо нестам.